ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахштеҷ. дӯстони азиз, боз дар имзои навор якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, он компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумота дар ватсапи экранбуда рӯй кунем. Дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имзои навор аз куҷо хона, квартира, чизе рӯй кардан ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори хонаҳои фурӯшӣ. хоб дӯстони азиз, хонаҳои фурӯшӣ сирошона аз шаҳри Душанбе, аз шаҳри Ваҳдат, аз шаҳри Ҳисор, аз ноҳияи Восей, аз тарафҳои Рӯдакӣ, аз тарафҳои Норак, территорияи Файзобод, территорияи шаҳри Бухтар, территорияи шаҳри Кӯлоб, Хӯросон ва дигар тарафҳо дӯстони азиз. ва аз квартираҳои фурӯшӣ аз Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, шаҳри Бухтар ва аз дигар тарафҳо. ва дӯстони хонаҳои арзон ҳам ҳастанд, ки нархҳои бениҳоят арзон кардем. боз ҳам мегӯям касоне ки мисол хонаи фурӯшӣ доранд, квартираи фурӯшӣ, мошини фурӯшӣ, ягон техника, ягон компания, дар рақамҳои ҳамин ватсапи мо суратша рӯй кунем, мо рекламада мемонем. ва курси имзо бошад 123 сомонӣ бошад. навора сар мекунем, маромад рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки Айросия ба Тоҷикистон бо равон кунанд ва намедонанд ба ки муроҷиат кунанд, ба шумо тавсия медиҳем Гурзафперевозка акаи Нозима. ин ака таҷрибаи чандсолаи кори доранд. борои шуморо аз территорияи Москва гирифта ба самти Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, дӯстони азиз, территорияи Файзобод, Рӯдакӣ, Ваҳдат, Бухтар, Калхозобод, Қумсангир, Кӯлоб, Московский ва Восей оварда мерасонанд. агар борои шумо 800 кило зиёд бошад, худашон омада мақсад ки бортона аяму ҷои зистон мегиранд. дӯстони азиз, аз номи канали мо салом расонед. 4 рақамҳои дастишонанд ки ҳар чораш кор мекунанд ва ҳар чорашда ватсап ҳам доранд. хоб таҷрибаи чандсолаи кори доранд. бо метавонед ки шумо ҳамаи маълумотро оиди бор равон кардан, бор гирифтан метавонед ки аз ҳамин рақамҳо гиред. ака таҷрибаи чандсолаи кори дорад, компания акаи Нозим. маромад ба шумо тавсия метавонед ки занг занед, ҳамаи маълумотша гиред. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад дӯстон, ки хонаи дошона ҳастад, ки проектҳои навкати бо сифати аъло. хона қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Сино, маҳаллаи Аввул, назди масҷид. дӯстон, ҷои беҳтарин. шаҳри Душанбе, пойтахт, ноҳияи Сино, маҳаллаи Аввул, назди масҷид. бо бештари маълумотша худтон занг зада пурсем. дӯстони азиз, 4 сотиқ замин масоҳат дорад, ки 6 дар хона кардагӣ ҳастад, ки хонаҳо ба мақсад ки замонавӣ ҳастад. суратҳои дуруст нест. агар шумо хоҳед хай гирифта роитон мекунанд. 6 дар хона дорад дӯстони азиз. баъд обсветчам доимӣ ҳастад. хоб канализатсияи шаҳрӣ дорад дӯстони азиз. 3 та ҳоҷатхона дорад, 2 та ҳаммом дорад ва 6 дар дигар хона бо калидорошка. гирди хона поли худ маҳкам, проектҳои навкатӣ. дӯстони азиз, хона ҷои беҳтарин, ҳама чӣ дар наздикиш ҳастад. суратҳои дурустам агар хоҳед шумода гирифта равон мекунанд. хоб хонада хай расходи калон кардагӣ ҳастанд, бо сифати аъло кати мегӯяд, мақсад ки бо маҳсулоти аъло кати мегӯяд ремонт кардагӣ ҳастед. хай хонара медонед ки чӣ хел хонаи хи проектҳо чӣ хел расходи калон дорад. нархи хонара бо $2 кати мондагӣ ҳастад, бо $1 кати. нархи хона $140,000 ҳастад, бо муомилаи хуб дорад. омада хонара аз пеш бинед, маъқул чӣ муомила мегӯяд, мекунад $140,000 бо муомила мешавад. якумаш рақамҳои дастӣ 72 кор мекунад промой ва дуюмашам рақамҳои дастӣ 79 инашда ватсап дорад. рақамҳои 72 пешгириш дастӣ ва рақамҳои 79 ватсап дорад. маромад бештар маълумотои пурра аниқша аз рақамҳои поёнда гирен занг занед. мегзарем ба дим хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад дӯстон. сурочинаи қарор дорад дар ноҳияи Восей, дар кӯчаи Аҳмади Дониш ёки назди мактаби 53. аз район мегӯяд ҳамагӣ 1 километр мегӯяд то хонара дӯстони азиз роҳ. хоб ноҳияи Восей пеши мактаби 53 аз район 1 километр тарафи кӯчаи Аҳмади Дониш. бо хайхтон бештар маълумотша мегирем. 6 сотиқ замин масоҳат дорад, ки 3 хона кардагӣ ҳастад, ки бо калидори калон, ошхона, баня, кухнӣ ва чойлоби ангу, гидаш маҳкам, оғул ва рӯи ҳавлӣ стяжка. дӯстони азиз, хонаҳо ҳам ремонт доранд. бо шароитҳои зиндагӣ беҳтарин ҷо ҳамаш муҳайё. дастирошона фурӯхта мешавад бо нархи 330,000 сомонӣ, ки боз муомилаи хуб дорад. якум аз рақамҳои вавилон дастии 00 кор мекунад. дуюмаш рақамҳои дастии ахира 44 инашда ватсап дорад. дӯстони азиз, 6 замин, 3 дар хона қатил оғулу поғул ҳама чиш, гидаш маҳкам, ҳамаш шароитҳош муҳайё.
خب دوستان عزیز اگر اویدی خونه شما اگه معلومات ایلوگی خونه اگه سوال ایلوگی باشه برای انیخته کردنتون در همین هر رقمشون زنگ زنید 330,000 сомон мега бо мақсад ки муомилаи хуб мега дора марамат мега сирошуна сум дар кора ҳама шароитош муҳайё ҷои беҳтарин ба ягонтари марамат занг занед ва одамое ки ҳамхали хонаҳои фурӯшӣ дорен квартира замин мошин ягон техникум компания хоне ки реклама кардан дар рақамҳои болода 20 рӯйкунем реклама мекунем лайк азани наворо то охираш тамошо кунем мегзарем ба сеюм квартираи фурӯшӣ аст дӯстон сирочинаи қарор дорад дар шаҳри душанбе дар 112 микрорайон рӯпарӯи заправкаи зоироил назди масҷиди меҳқалон ҷои беҳтарин дар шаҳри душанбе 112 микрорайон рӯпарӯи заправкаи зоироил назди масҷиди меҳқалон ҷои беҳтарин хоб духонага квартира астае ки дар 5 ошона қарор дорад доми 8 ошона астае 54 квадрати метра духонага дар 5 ошона доми 8 ошона 54 квадрати метра бо ремонтҳои замонавӣ таъмин аст дӯстон азиз инчунин обсӯташ доимӣ аст хоб документош дӯстон азиз шартномаи дӯстон азиз мега соҳиб шум хоб дуюм падезда 54 квадрат дӯстон азиз наздашда магазин масҷид ҳама чи опшн ҳаста ҷои беҳтарин заправка мисол аптека ҳама чи лозимӣ ҳаста хоб калидори калон дӯстон азиз ошхона баня кухни ҳамашон ҳаста ремонтҳои замонавӣ ҳаста хай десен чи хеле муҳайё шароитош нархи квартира 550,000 сомон аст боз камтар муомила мешавад бисёри баъне камтар муомила мешавад дӯстони азиз квартира бисёр нарх кардесиян камтар нархш дори омад метиҳанд ҷои беҳтарин даҳед хоб 550,000 бо муомилаи хуб дорад якумаш рақамҳои дастии ахираш 51 ҳам кор мекунад ҳам ватсап ҳам доранд ва дуюмаш рақамҳои россия инаш ҳам кор мекунад инаш да 09 ватсап доранд оиди дӯстон азиз квартира ягон маълумот хоҳед агар ягон саволҳои иловагӣ бошад барои шумо дар ҳамин рақамҳо занг занед ба шумо ҳамаша фаҳмода метавонем ва арзонам мекунам марамат метавонед занг занед маълумоти пурраша гиред муомила дорад мегзарем ба чорум дачаи фурӯшӣ дӯстон азиз ҳавлиё ки дачаи фурӯшӣ аста қарор дорад дар шаҳри ваҳдат дар ҷамоати якатолда яъне ки шаҳри ваҳдат дӯстон азиз дачабда якатолда дӯстон азиз 3 сотиқ замин масоҳат дорад ки ду хона кардагӣ аста ки хонаҳош ремонт доранд барои зиндагӣ 100% мешавад ва ҳуҷҷат об свет ҳамаш мегӯяд муҳайё аста дӯстони азиз об ва свет мега аста инчунин ҳуҷҷатам дорад хоб кадометон ки мисол мехоҳед маълумоти иловагӣ фаҳмидан буда рақамошон занг занед нархи хона 260,000 сомон аста боз мақсад ки муомила ва савдо дорад рақамҳои дастӣ ва рақамҳои ватсапшон шахсони ки дар кор астаем марамат занг занед маълумоти пурраша ки то қад суми холияем алиш намешавад ва шахсоне ки дар навори мо хонаи маъқулӣ мақсад квартираи маъқулӣ ки наёфта бошед тамошо карда бошед агар наёфтен дар комментар нависед ки аз куҷо ба шумо хона ё квартира ё ки замин чизе ки дар кор аст нависен мо ёфтем дар видеои оянда пешкаштон мекунем шумо ҳам як лайкира дареқ надоред занед ва наворо то охираш тамошо кунед мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ аста сирочинаи қарор дорад дар шаҳри колоб дар 58 микрорайон доми 8 духонага квартира астае ки дар сеюм ошона қарор дорад 40 квадрати метра дӯстон азиз бо об свет таъмин аст барои об мега дута мотор мега задагӣ аста обуш мега мушкилат дорад дӯстони азиз як подвали дигарам мега дорад барои ягон чиз мондан подвали сментӣ кардагӣ аст дӯстони азиз хоб дар дуруни хона дӯстони азиз ремонтош хуб бо шароитҳои зиндагӣ аз ҷиҳат кондитсионер мегад меистад термос места дӯстони азиз бочкаи оби калон барои запас хоб хайр мақсад ки ҳама чи дар наздик аст назди боғ дӯстони азиз наздики мактаб ҳама чизи лозимӣ хоб нархаш 258,000 сомон аст боз муомила ва савдош дар назди квартира аст 258 бо савдо меравад дӯстони азиз савдо мешавад 40 квадрат духонага сеюм ошона рақамҳои поёни буда аст рақамҳои соҳиби квартира касе ки дар кор аст маълумот занг маълумотша гиред мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ аст дӯстон қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ дар ленский район пушти ҳукумат ё ки хунумат нависа соҳибшон бо хахта мепурсен болои мазор гуфтагӣ аст соҳибшон хоб хона дӯстон тарафи баландида аст аз район берун аст бо ҳамаша пушта мегирен светша мега наздика мегизорен яки обуш камтар болотара обша мекашӣ мега соҳибуш худуд обша мегӯри мега соҳибуш ҳамин хел маълумото ва нархаш ҳамагӣ 55,000 сомон аст 6 сотиқ замина ду дар хона коробка кардагӣ аст ман буду касе ки дар кор аст наметавонем ки арзон мақсад гире 55 та бо муомила дошта 6 сотиқ замина ду дар хона коробка кардагӣ аст дӯстони азиз
овшомега мебурӣ сӯдша наздика мегзори ленски раён ҳамин хел маълумот рақамҳои поёмдаи соҳибшуна касе ки дар кор аст на занг занед маълумоти пурра ва аниқша ай соҳибашон дигар маълумот дошт фақат аз рақамҳо. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ аст қарор дорад дар шаҳри бохтар, шаҳри Қурғон Тепа дар 14 микрорайон аз рӯпарӯи Тоҷик Стандарт гуфтагӣ аст соҳибшон. духонага квартира аст ки дар ҳафтум ошона қарор дорад. доми 10 ошона аст 45 квадрати метр. лифт мега дорад дӯстони азиз, ремонташ мегӯяд люкс ай. рӯпарӯи Тоҷик Стандарт дӯстони азиз ҳамихел наист ремонт беҳтарин лифтам дорад. хоб ошхона баня кухни бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ ва нархи квартира 340 000 сомон аст ки бо муомила ва савдо мега дорад. оиди хона оиди квартира шумо ягон маълумоту иловагӣ хоҳед агар ягон саволу иловагӣ бошад барои аниқта кардам дар рақамҳои поёмда аст занг зане мегафон ҳамаша аз соҳибашон гирем. хоҳиш мекунем ки ба хотири ҳам қабилиятҳои мо я лайка дареғ надорем. лайка занед ва навори моро секаша дар рафиқотон падилсаш кунем. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри Норак дар ҷамоати Хуршедобод Далдахурон. 6 сотиқ замин масоҳат дорад ки як хона кардагӣ аст як тага времека ва калидораш дӯстони азиз. хоб нархаш ҳамагӣ 100 000 сомон аст боз муомила дорад кадом ки аз тарафҳои Норак дар кор бошад. 6 сотиқ замин як дар хона времека калидораш нархаш 100 бо муомила дорад. хона бардошта фақат коробкаи дар треза ремонтша хитон мекунем. ҳаста рақамҳои поёмда рақамҳои тисели соҳибшон оиди як хона ягон маълумот хӯн ягон саволу иловагӣ бошад дар ҳамин рақамҳо занг занед. дӯстони азиз лайкотон фаромӯш накунед занед. мегзарем ба наҳум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар Каратогински дуюм кӯча. 3 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 хона кардагӣ аст ки об суед мегӯяд пастяйна 3 дар хона дӯстони азиз якта калидор якта ванна мега дорад. хонаҳо дӯстони азиз шкатур стяжка шпаклёвка ҳамаш кардагӣ аст монтаж ҳам замонавӣ фақат ки камтар бо кориш мондагӣ аст дӯстони азиз. шкатур шпаклёвка монтаж ҳамаш кардагӣ фақат камтар бо рангу бор ду кориш мондагӣ. дӯстони азиз дастрош нафурӯхта мешавад бо нархи 350 000 сомон ки боз мегӯяд муомила ва савдо дар назди хона 350 бо муомила дорад. шахсоне ки мехаред ҳамин хонара мақсад ки на рақамҳошон мондагӣ мегафон метавонед ки занг занед маълумоти пурраша гирем. ва ногуфтан одамое ки ҳам хали хонаҳои фурӯшӣ дорем квартира замин мошин ягон техника компания хоҳем ки дар фурӯш монда дар реклама кардам дар рақамҳои болобуда 20 WhatsApp имо телеграм рақамҳои мо барои реклама кардан роҳӣ кунед мо дар видео оянда ҳамин хел рекламаш мекунем. мегзарем ба даҳум ҳавлии фурӯшӣ. дӯстони азиз ҳавлии фурӯшӣ аст ки бо хонааш қарор дорад дар ноҳияи Файзобод дар деҳаи ҷамоати Сеқишлоқа ҳамин хел соҳибшон наистям. ноҳияи Файзобод дар деҳаи Сеқишлоқа 20 сотиқ замин масоҳат дорад ки ду хонача кардагӣ аст ки коробкаи гирдаш дӯстони азиз тарафаш маҳкамаи дигашуяй нархаш мегӯяд 100 000 сомон аст дар Сеқишлоқаи Файзобод. рақамошон аст мақсад тисел аст кадом ки дар кор аст марама занг занед маълумотҳои аниқи пурра ҳамаша бухтон аз соҳибашон гирем. то қад суми холӣ аст дӯстони азиз мегӯяд хай хонааш хали коробка марамад дигар маълумотша хитон гирем. мегзарем ба 11 квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст дӯстон срочная қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат маркази шаҳр. духонага квартира аст ки дар сеюм ошона қарор дорад 53 квадрати метр. боб свет таъмин аст ҳоҷатхона ошхона баня кухни темз ремонтҳои замонавӣ об судш мега пастяня об свет проблема мега надорад. техпаспорт мега дорад лифт мега дорад бо ҳамаи чизи чораш мега фурӯхта мешавад дӯстони азиз ремонтуш тамом шид мега соҳибуш. нархи квартира мега 450 000 сомон аст боз муомила ва савдош дар назди квартира. ина ҷои беҳтарин ҳамаи шартош муҳайё касоне ки мехарем бо метавонем ки маълумоти пурра аниша аз соҳибашон гирем. дӯстони азиз барои мо муҳим аст ки шумо лайкора занед ва навори моро падилсашед кадомтон ки хона харед агар ки наёфтед дар комментариясо пешкаштон мекунем. мегзарем ба 12 хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар калхози Россия маҳаллаи Соҳибкорон Дуда.
дӯстони азиз, 2.5 сотиқ замин масоҳат дорад, ки ду дархона кардага ҳастай. Аделни хонаҳош, кухни, ҳоҷатхонааш ҳамаш аделин ҳастай. Обсед мегӯяд пастяне. ҳуҷҷатҳои хона мега 100% ремонтам дорад. дӯстони азиз, хайр намихел кардага ҳастай, бо ҷоше ки маъқул нест бахтон ба дилтон мекунем. ду хонаи калон дӯстони азиз, қати кухни, ҳоҷатхона ва баняш кати. хоб дастрост намегӯяд мефурӯшем, мегӯяд соҳибшон сум дар кораи, нархаш 280 000 сомон ҳастай, бо муомила дорад. рақамҳои поёмдаи соҳибшон, ягон савол дошта бошед, ягон маълумоти иловагӣ, марамад занг занем. дӯстони азиз, касе ки хона, замин, квартира, мошин, чизе ки барои фурӯш дорад, хоҳад ки дар фурӯш монда, дар рақамҳои WhatsApp муроҷиат кунед, нависем, пешкаштон мекунем. ва касе ки мисол дӯстони азиз, агар ки реклама дошта бошад дар рақамҳои WhatsApp нависад. мо ҳам мақсад ки реклама мекунем, ҳам хонаи гуфтагии шуморо дар видеои оянда нависем, пешкаштон мекунем. мегзарем ба 13-ам квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастай, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, назди бозори Самоҳ. дӯстони азиз, духонага квартира ҳастай, ки дар 6-ум ошёна қарор дорад, 68 квадрати метра. ремонтои хуб, дӯстони азиз, бо ҳамаи чизи чораш мегӯяд барои зиндагӣ тайёр фурӯхта мешавад. об светчам ҳастай, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухня ҳамаш тайёр, ҳамаи чизи лозимӣ дорад барои зиндагӣ. квартира мега дастрошна фурӯхта мешавад бо нархи 430 000 сомон, ки боз муомила ва савдо дорад. оиди квартира шумо ягон маълумоти иловагӣ хоҳед, марама занг занед. касе ки реклама дорад, рӯйка реклама мекунем. ин буд давори имрӯзаи мо. то видео оянда худо нигҳбон.